ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи тилоти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Оисаи Абдуҷамил. 4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Туркменбошии Туркманистон шуданд. 4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Туркменбошии Туркманистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Туркменбошӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси халқ маслиҳатии Туркманистон муҳтарам Гурбангулӣ Бердимухаммедов гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаровули фахрӣ саф ороста буд. ضمن این سفر سرور دولت محترم امامعلی رحمان در سیومین کنفرانس سازمان ملل متحد آید به گروه کشورهای رو به ترقی محصور در خشکی اشتراک می نمایند. چهارم آگوست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در فرودگاه شهر ترکمنباشی با رئیس خلق مصلحتی ترکمنستان محترم گوربانگولی بردیمخمدوف ملاقات نمودند. در آغاز صحبت محترم گوربانگولی بردیمخمدوف سرور دولت ما محترم امامعلی رحمان را به شهر ترکمنباشی خیر مقدم گفته برایشان خواهان بدوباشی خوش و بازدیدی پرمحصول شدند. محترم امامعلی رحمان از فرصت مناسب برای دیدار و گفتگو با رهبریت ترکمنستان دوست اظهار قناعت نموده با کار کنفرانس بین المللی بس و مهم به برادران ترکمن برای کامیابی خواستند. ضمناً دایر به دایره وسیع مسائل وابسته به مناسبت‌های دوستی و همکاری گوناگون جنبه دو کشور دوست گفتگوی سودبخش صورت گرفت. توجه زیاد به راه‌های گسترش رابطه‌های سیاسی، تجارتی و اقتصادی و فرهنگی ظاهر گردید. همچنین دایر به یک زمره موضوعهای منطقوی و بین المللی تبادل افکار صورت گرفت. дар 6 моҳи соли 2025 шумораи шаҳрвандони хориҷие ки ба Тоҷикистон омаданд нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта беш аз 30% зиёд шудааст. Ин далели беҳшавии имкониятҳои хизматрасонӣ дар Тоҷикистон барои сайёҳон ва таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардон ба сайёҳии кӯҳнавардӣ дониста мешавад. Аз ҷумлаи мавзеъҳои ҷолиб бо табиати афсункор баландкӯҳҳои ноҳияи Рошдқалъа мебошад. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. кӯли майсара дар мавзеи ҷавшангози ноҳияи Рошдқалъа аз сатҳи баҳр дар баландии зиёда аз 4200 метр воқеъ аст. дарозии ин кӯл 7000 метр ва паҳнояш 3000 метрро ташкил медиҳад. аз шаҳри Хоруғ барои расидан то ин мавзеи дилфиреби сайёҳӣ 160 километр роҳи кӯҳистонро тай кардан лозим аст. биёбонҳои баландкӯҳ, водиҳои зебо, дарёву кӯлҳои мусаффо, ҳайвоноти парваришёбандаи хоси табиати баландкӯҳ, моҳӣ аз кӯли майсара ва дигар имкониятҳои сайёҳӣ аз бартариҳои асосии водии ҷавшангози ноҳияи Рошдқалъа маҳсуб меёбад. бо назардошти ҳамин имрӯз ҷаҳонгардон дар мавзеъҳое сайр мекунанд ки хотираҳои нотакрорро барои боқии умр гиранд. хоса майсара ва чанд кӯли дигари хурди атрофи он ҷаҳонгардонро то ин баландиҳои зиёда аз 4200 метр аз сатҳи баҳр овардааст. аз ин имконияту шароити табиии Тоҷикистон сайёҳон ба таври васеъ истифода мебаранд. Мы очень благодарны, у вас такая гостеприимная страна, нам всем оказывают, нам просто помогают, гостеприимство, поддерживают нас. Очень красивое озеро, мы сегодня едем прям полдня и любуемся, не можем налюбоваться, какое оно красивое. Угощают нас, предлагают чай попить, говорят, что вам нужно, мы готовы там все, в общем, спасибо.
توسط استفاده همین امکانیت‌های طبیعی میتوان سیاحی را همچون سمت افضلیت‌ناک در رشد اقتصادیات استفاده نمود. در دایره اجرای هدف‌های حکومت کشور، فراهمسازی شرایط از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه رشقله و استفاده مفید از امکانیت‌های تاریخی و طبیعی و فرهنگی به جلب بیشتر جهانگردان مساعدت نموده است. حالا در ناحیه رشقله برای خدمترسانی به سیاحان 2 مهمانخانه فعالیت داشته، بنیاد 1 مهمانخانه دیگر ادامه دارد. اینچنین سیاحان میتوانند از 3 هومستایل استفاده نمایند. حالا در حدود ناحیه رشقله 121 یادگاری تاریخی و فرهنگی موجود است که همه این جالب و دیدنی برای جهانگردان محسوب می‌یابد. Мы здесь находимся всего 4-й день. Мы ехали от города Харук, поэтому видели еще совсем немного. Очень красивые горы, очень красивые виды, красивое озеро. Люди очень приятные, очень гостеприимные. Все это в лучших азиатских традициях всегда приглашают. Природа очень красивая. Я первый раз на такой высоте нахожусь. Красивые виды. Мне здесь есть на что посмотреть. Я думаю, это не последняя поездка сюда. توجه جهانگردان تدریجاً بیشتر می شود. در 6 ماه یکم سال 2025 به جمهوری تاجیکستان 925,700 شهروند خارجی وارد شده است که نسبت به همین دوره سال گذشته 31.3% زیاد می باشد. مثلا سال 2024 به ولایت مختار کوهستان بدخشان 40,000 سیاح خارجی آمده است که نسبت به سال 2021 13 برابر زیاد است. با طلبات بین المللی مطابق شدن امکانیت ها به جلب بیشتری جهانگردان باعث شده است. خاصت دریای چشمه، کلهای مصفا، حیوانات خاص طبیعت بلندکوه و وادی‌های پهناور کوهستان وادی جوشنگاز ناحیه رشقله. نوروسیح عزیزالله اسکندر سعید، صدرالدین ابراهیم، اخبار. роҳҳои баланд бардоштани ҳосилнокии картошка дар минтақаҳои кӯҳӣ вобаста ба шароити тағйирёбии иқлим. таҳти ҳамин унвон дар ноҳияи деваштич семинари илмӣ амалии ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ки картошкапарварони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз таҷрибаи пешқадам ва технологияҳои кишту парвариши картошка дар ноҳияҳои кӯҳистони Мастчов ва деваштичи вилояти Суғд шинос шуданд. ҳикматулло Назарзода ва Раҷабалии Маҳмадалӣ гузориш медиҳанд. дар рӯзи аввали семинари илмии амалии ҷумҳуриявӣ муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, намояндагони вазорату кумита, идораҳои дахлдори ҷумҳурӣ, олимон ҳамзамон, картошкапарварони тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар деҳоти Иван тоҷики ноҳияи кӯҳистони Мастчо аз нашунамои картошка ва ҳосили боғот ки дар байни қатори онҳо низ картошка кишт гардида нашунамои хуб дорад, дидан намуданд. дар ин минтақаи кӯҳистон асосан навъҳои баландҳосил кишт гардида, ҳосили соли қаблӣ ба даст омада аз ин ҷо аз 350 то 400 сентнериро ташкил додааст. ҳоло нашунамои картошка хуб ва ба гирифтани аз ин бештари ҳосил хушбинанд. феълан тамоми равандҳои технологии киштупарвариш ба охир расида, кишоварзон ба обмонӣ машғуланд. ҳосил аз картошка дар ин минтақа даҳаи дуюм ва дар баъзе аз минтақаҳо даҳаи сеюми моҳи сентябр ҷамъоварӣ карда мешавад. кишоварзони ноҳияи кӯҳистони Мастчо имсол масоҳати кишти картошкаро бо истифода аз имкониятҳои табиӣ нисбат ба дурнамо 1053 гектар зиёд намуданд. бартарӣ додан ба усулҳои нави парвариш, зиёд намудани боғҳои интенсивӣ ва аз ин ҳисоб гирифтани даромади бештар мақсади асосии кишоварзон аст. боғҳои кӯнаро барҳам дода ба боғҳои нав табдил дода то ба имрӯз ба некуаҳволи ҳамин халқ меваҳои истеҳсоли ҳамин хоҷиро дастрас кард. 10 нави зардолу, 2 нави олу дар байни қатори боғҳо чеснок, картошка парвариш мекунем. Зиндагиро пеш бурсодем, ҳам хоҷиро обод кардем. нашунамои хуби картошка дар хоҷагии овчи ғончии ноҳияи деваштич ки дар баробари картошка истеъмолӣ тухмии баландҳосил асосан дар ин минтақа истеҳсол мешавад, бозгӯи таҷрибаи ғанӣ доштани картошкапарварон аст. истеҳсоли тухмии ин минтақа ки дар асоси пешниҳодҳои пешқадами илмӣ ба роҳ монда шудааст, барои баландбардоштани ҳосилнокии картошка дар дигар минтақаҳои картошкапарвари ҷумҳурӣ ба мақсад мувофиқ дониста шуд. дар ҳамин мавзеъ масоҳати заминҳое ки соли 2025 аз худ карда шудааст
500 гектарро ташкил медиҳад. Аз ҳамин ва аз дигар заминҳое ки дар соли 2025 дар ноҳияи Деваштич аз худ карда шудааст, масоҳати кишти картошка нисбат ба дурнамо бештар аз 800 гектар аст. Деваштич яке аз ноҳияҳои калонтарини картошкапарвари вилоят ва ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. Дар ин ноҳия асосан тухмии картошкаи навъҳои Пикассо, Аладдин, Кардинал, Жуковский, Невский ва солҳои охир навъҳои ватанӣ аз қабили Шукрона, Нуринисо, Каримӣ, Азизӣ, Овчӣ ва Ғончӣ киш карда шуда истодааст, ки аз ҳар гектар 300 то 450 ва дар баъзе аз минтақаҳо то 650 сентнерӣ ҳосил рӯёнда истодаанд. имсол дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Деваштич ба ҷои 5500 гектари дурнамо дар майдони 6316 гектар кишт гузаронидаанд, ки 816 гектар зиёд аст. масоҳати умумии заминҳои хоҷагии деҳқонӣ ба номи Ҳотам Қурбонов 1494 гектарро ташкил мекунад. 355 гектараш обӣ аст. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд соли равон мо тавассути обиёрӣ намудани заминҳо 485 гектарро аз худ намудем. ҳосилнокӣ аз 350 центнер, 400 ва ҳатто дар баъзе минтақаҳо аз 500 зиёд ҳам ба даст меорем. нишондиҳандаҳои мазкур аз он шаҳодат медиҳад, ки ҳоло дар ноҳия захираи зиёд намудани истеҳсоли картошка мавҷуд мебошад. картошкапарварони шаҳру ноҳияҳо дар навбати худ ҳавасмандии худро ҷиҳати табодули таҷриба ва истифодаи тухмиҳои баландҳосили ин минтақа изҳор доштанд. бори дуюм аст ки мо ба семинар машваратҳои илмии амалӣ дар соҳаи картошкапарварӣ ҳам дар соли 2024 ва имсол ҳам ба ноҳияи Деваштич сафар доштем ва аз қитъаҳои анамун картошкаҳое ки навъҳои гуногуни картошка дар ҳамин мавзеъҳо киш намуданд дидан намудем ва аз таҷрибаи мутахассисону олимону кишоварзони ин минтақа таъссуроте ба мо баҳра гирифтем. табодули байни кишоварзони вилояти Суғд ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аллакай ба роҳ монда шуда истодааст. тухмиҳое ки дар мавзеи баландкӯҳ бисёр хуб нашонамо меёбанд ва ҳосили хубам ба бор меоранд, мо дастрас карда истодем ва дар оянда низ ба анамун хоҷагидорону деҳқонони вилояти Суғд мехоҳем, ки боз ҳамкориро дар самти кишоварзӣ зиёдтар намоем. дар қисми назариявии семинари илмии амалии ҷумҳуриявӣ, ки дар хоҷагии деҳқонии Ҳотам Қурбонови деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштич баргузор гардид, масъулин ва олимон дар маърузаҳои худ оид ба масъалаҳои ҳалталаби рушди соҳаи картошкапарварӣ, технологияи парвариши картошка дар шароити тағйирёбии иқлим, самаранокии иқтисодии рушди соҳа, коркарди замин пеш аз кишт, баландбардоштани сатҳи корҳои механиконӣ, риоя намудани агротехникаи парвариш, ғизодиҳӣ, меъёри обмонӣ, мубориза бар зидди ҳашаротҳои зараррасон ва касалиҳо, тадбирҳои беҳтар намудани ташкили хоҷагидорӣ дар парвариш, ҷамъоварии ҳосил, инчунин баландбардоштани даромаднокии соҳа, тавсияю дастурҳо пешниҳод намуданд. мо дар ин ҷо мушоҳида кардем баъзе касалиҳои замрӯғӣ ва баъзе таъсири ҳашаротҳои зараррасон дар ин ҷо кам мушоҳида карда мешавад. аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки яъне шароити ин минтақа барои парвариши ин зироат хеле хуб аст. ҳоло асосан навъҳои ватанӣ 70% картошказори ноҳияро ташкил медиҳад. нисбат ба дурнамо зиёд киш намудани картошка дар ноҳия асосан аз ҳисоби аз худ кардани заминҳои нав амалӣ гардидааст ва аз ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2030 то ба 500 000 тонна расонидани истеҳсоли картошка дар ноҳияи Деваштич аз тамоми имкониятҳо истифода карда мешавад. вусъат бахшидани тадқиқот дар самтҳои афзалиятноки илми муосир, баланд бардоштани сифат ва самарабахшии онҳо, татбиқи васеъи натиҷаҳои илм ва технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот дар шароити афзояндаи талабот ба маводи ғизоӣ тақозои замон аст. бо назардошти ин давоми солҳои охир тадқиқотҳои илмии олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон асосан ба ҳамин бахшҳо равона гардидааст. шарҳи бештар дар таҳияи Аҳлиддини Шаҳобиддин ва Фарҳоди Восӣ.
нав ва дурагаҳои серҳосили зироатҳои кишоварзӣ, дарахтони мевадиҳандаву ток, зоту ҷинсҳои сермаҳсули чорво, зироати кишоварзӣ ва ҳамавлоди ёбоии онҳо, чорвову дороҳо бар зидди бемориҳои он, мошину олотҳои кишоварзӣ дар дастовардҳои муассисаҳои зертобии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар солҳои истиқлолият назаррас аст. солҳои охир дар натиҷаи амалӣ намудани корҳои илмӣ, тадқиқотӣ ва татбиқи он дар истеҳсолот, олимон ба як қатор дастовардҳои илмӣ ноил гардиданд. олимони соҳаи чорводорӣ дар даврони истиқлолият се зоти сермаҳсули чорворо аз он ҷумла бузи серпашми тоҷикӣ, чорвои алои сершири чорво, зоти маинпашми гӯсфандон, типҳои сермаҳсулу ба тағйирёбии иқлим аз он ҷумла типи чорвои гӯштии тоҷикӣ, типи зарафшони қутос, типи замбури асали тоҷикӣ, типи шаҳринавии гӯсфандҳои сoriро офариданд. инчунин аз ҷониби олимон технологияҳои самарабахшу муосири парвариши онҳо, хӯрондани онҳо, махсусан бо истифодаи хӯрокҳои ғайри анъанавии маҳаллӣ кор карда шуд. дар натиҷа саршумори чорво 2-3 маротиба зиёд шуд дар ҷумҳурӣ. маҳсулноки онҳо зиёд гардида, истеҳсоли шир ва гӯшти чорво низ 2-3 маротиба зиёд шуд. махсусан бо дастгирии ҷаноб олӣ рушди паррандапарварӣ бештару бештар гардид. истеҳсоли тухм 3-4 маротиба истеҳсоли гӯшти парранда бошад, қариб 4 маротиба зиёд гардид. таи солҳои охир олимон бо мақсади омӯзиш, интихоб, санҷиши истеҳсолӣ ва зиёд намудани тухмии зироати кишоварзӣ корҳои илмиро тақвият дода, дар натиҷа тавсияҳоро оид ба истифодаи тухмиҳои нави ихтироъ гардида дар заминҳои обӣ ва лалмӣ ба деҳқонон пешкаш намуданд. дар ин замина ба таври васеъ зиёд гардидани масоҳати боғу тогзор ва сабзавот аз ҳисоби дастовардҳои илмӣ ҳам ба назар мерасад. олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон як қатор наву намудҳои дарахтону тухмиҳои сабзавотро ки ба тағйирёбии иқлим устувор аст, бо ҷустуҷӯи илмӣ такмил медиҳанд. агар дар давраи истиқлолият гирем, аз соли 91 то ин ҷониб муқоиса кунем, миқдори зиёди майдонҳои боғу тогзор, аз он ҷумла гирифтани 2-3 ҳосил ва ҳамзамон барои хусусан саҳми олимон барои офаридани навъҳои ватанӣ мебошад. чунки имрӯз дар ҷаҳон яке аз проблемаҳои асосӣ ин тағйирёбии иқлим мебошад. мо танҳо метавонем бо воситаи офаридани навъҳо ва пешниҳоди онҳо ба кишоварзон саҳмгузор бошем. аз ин лиҳоз мутахассисону олимони институт дар давраи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон навъҳои зиёди картошка, навъҳои зардолу дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Турсунзода, хусусан ватан 2008 навъҳои ангур низ офарида шуданд ки онҳо гирифтани ҳосили баландро кафолат медиҳанд. зиёда аз 120 навъ зироатҳои кишоварзиро офариданд ки аз ҷумла пахтаҳои яъне ки масалан гирем ҳисор, теспур, масалан ҳисор да ва дигар навъҳоро офариданд ки имрӯз дар пахтакори ҷумҳурӣ агар дар маҷмӯъ гӯем қариб 60% аз майдони умумӣ ташкил медиҳад. яъне ки агар солҳои охир мо 180 000 гектар киш кунем, яъне ки қариб зиёда аз 20 000 гектар навъҳои яъне ки ватанӣ ҳастанд ки ба тамоми яъне ки дар ҳолати риояи қоидаи агротехника гирифтани точи сенер, яъне ки хоҷагои пешқадамина мегиранд. гандум ки дар муддати солҳои охир қариб 10 навъ офарида шуд. навъҳои аз ҷумла навъи шокирӣ, навъҳои сомонӣ, ормон, шокирӣ ки имконият медиҳад ки ин навъҳо то гирифтани дар заминҳои обӣ то гирифтани 60 сенер аз 1 гектар, яъне ки 60 тонн, яъне ки доро мебошанд. яъне қобилияти интенсивӣ доранд. ҳамон вақт мо таъмини амнияти ғизоии кишварро зина ба зина пурра таъмин карда метавонем ки бояд мо бо деҳқонон ҳамкор бошем, илмро дар истеҳсолот дар амал татбиқ кунем. натиҷаи таҳлилҳо нишон медиҳад ки вусъат бахшидани тадқиқот дар самтҳои афзалиятноки илми муосир, баланд бардоштани сифат ва самарабахшии онҳо, татбиқи васеъи натиҷаҳои илм ва технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот дар шароити афзояндаи талабот ба маводи ғизоӣ дар ҷаҳон тақозои бештарро талаб дорад. бо назардошти ҳамин, саҳми олимону мутахассисони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар рушди илм, инноватсия ва технологияи кишоварзӣ зиёд аст.
дар ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод сохтмони хонаҳои истиқоматӣ барои зарардидагони заминларза дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. Аз рӯи маълумоти ситоди ҳолатҳои фавқулода барои зарардидагони оқибатҳои заминларза 347 хонаи истиқоматӣ бунёд хоҳад шуд. гузориши Дигули Маҳмуд. дар партави ғамхориҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали сарзадани офати табиӣ бо мақсади бунёди манзилҳои истиқоматӣ, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, роҳу хатти об, барқ ва дигар инфрасохтори зарурӣ барои зарардидагони заминларза дар ноҳияи Тоҷикобод ва Рашт корҳои зиёде анҷом дода шуд, то оқибатҳои заминларза пурра бартараф карда шавад. аз ҷумла дар ноҳияи Рашт барои зарардидагони заминларза дар деҳаи зарангаки ҷамоати деҳоти Ҳиҷборак манзилҳои нави истиқоматӣ вобаста ба шароити маҳал бо тарҳи замонавӣ бунёд шуда истодааст. суръати корҳои сохтмонӣ дар ин маҳалла хеле ҳам пеш рафта истодааст, то дар муҳлати кӯтоҳ зарардидагони заминларза соҳиби манзилҳои нави истиқоматӣ ва дигар шароитҳои замонавӣ шаванд. дар маҳаллаи навбунёд то ҳамин давра як қатор иншоот аз қабили хонаҳои истиқоматӣ, хатҳои барқ ва дигар инфрасохтори зарурӣ бунёд шуда, бо мақсади суръат бахшидани корҳои сохтмонӣ афсарону сарбозони вазорати мудофиа, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ як қатор ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ кӯмак расонида истоданд. ғамхориҳои пешвои муаззами миллат буд ки мардуми зарарда дар ҳамин муддати кӯтоҳ аллакай имрӯз ба хонаҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизотҳои рӯзгордорӣ таъмин карда мешаванд ва дар ин давом то ба сохта ва истифода бурдани хонаҳои истиқоматӣ аҳолии зарарда ягон танқисӣ аз лиҳози маводҳои хабори дигар маводҳо албатта накашиданд. дар ноҳияҳои Тоҷикобод барои оилаҳои пурра ва қисман зарардида 197 хонаи истиқоматӣ, бунгоҳи тиббӣ ва дигар иншооти ҳаётан муҳим бунёд шуда истодааст. сохтмони манзилҳои истиқоматӣ вобаста ба шароити маҳал аз масолеҳи хусифат дар мавзеи бехавф бунёд шуда истоданд. дар ин радиф сохторҳои дахлдор сохтмони роҳу хатти об, барқро анҷом дода истоданд, то дар муҳлати кӯтоҳ инфрасохтори маҳалҳои навбунёд ба сомон расонида шавад. дар партави дастур ва ғамхориҳои башардӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сохтмони манзилҳои истиқоматӣ дар ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод аз рӯзҳои аввали рух додани заминларза агентии захираҳои давлатӣ тамоми намуди маводи хӯрокворӣ ва масолеҳи сохтмониро ба деҳаҳои зарардида расонида истоданд, то бинокорон хонаҳои истиқоматиро дар муҳлати муайяншуда ва бо сифати баланд бунёд намоянд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт. тамошобинони азиз, нашри муфассали барномаи иттилоёти ахбор ба анҷом мерасад. Хайр, саломат бошед.